ҳама подписчикони канали Саёҳат ТЖ марҳамат карда дар канали мо обуна шавед, дастгирӣ кунед. мо худо хоҳад бо аз ин ҳам видеоҳои беҳтарину ҷолибтаринро барои шумо навор мегирем. ҳамроҳи мо бошед. худо нигаҳбони ҳаматон. салом ба ҳама ғариббачаҳои аз ватан дур, мусофирони аз ватан дур. зинда бошед. Зарафшон. мо дар Зарафшонем, шаҳри Душанбе. ҳана мо дар Зарафшонам дидем ёра. Дина қатиму колхози Россия дабдан бо имрӯзи ҷа. равшанӣ мезанам. тамошо. дар Зарафшон маҷтабим ба номи масҷиди ҷомеаи Мир Саид Али Ҳамадонӣ. даруниш хай намедиҳад. Ҳаштодум меравад. Носан дили вазир буда. дар Зарафшон масҷиди ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ. ҳақиқатан да вазир буда. кутобхонаи Ҳамадонӣ зур буда. аз Ҳамадонӣ ба Ҳамадонӣ. мо дар кутобхонаи Ҳамадонӣ дар Зарафшон, шаҳри Душанбе қарор дорем. хеле ҷои приятни дорад. нигоҳ. ҷаш хеле зур буда гида. магазинои тенҷ будааст дар Зарафшон. биравӣ. Билал.
İspechak. ما در پاوروتی طرف 82 یا 102 میروم. همونجا در رسیده ما زی خدا خواهد طرف 82 میریم. لیسه اینترنت تاجیکستان روسی و tam وقت ده کوچ ما آخر دنیا اومد. بزرگچه طرف 82 میرم. ما هو ای طرف اومده تریتوریا زرافشان. Yes, he did the